салом алейкум тамошобинони азиз. Ҳама кас асозен хубен. Духтаракҳо, медонам ки бисёриётон навори хонагии мара интизор буден ва барои шумо ина якта влоги хонагӣ тайёр кардам. Имрӯз рӯзам қатъи фарзандон мегзарам. Обязательно духтаро каседа интересне то охира тамошо кунен ва бо фарзандои худтонам ана ҳамин хел вақт гузаронда метонен. Мошалло, духтаракҳо, барои шумо магазини Апай Самирара тавсия метем нигоҳ кунед. Намуди фасон ҳастай, намуди либосҳои турца ҳастай. Навора то охира тамошо кунед духтаро. Каседа ки кадом либос махқул мешавад дар рӯи экран номер телефоно нависондагиай метонен ки Апай Самирада ватсапшонда нависонен. Либосҳое ки махқул шидагиай дар рӯи экран скриншот кунен, равон кунен ва нархша, размерша ҳамаша айхудшон маълумоти пурра бигирен. Нигоҳ кунед духтаро чӣ хел либосакҳои фасон дора. Вау, нигоҳ кунед. Аҷоибо двойкачо ина ёра бинен охе цепочкача дора. Ина асобина инаиш. Вообще духтаро ассортиментшон калонай. Як ҳафтада як маротиба распродажа мекунанд. Либосакҳои хонапӯшак асобина духтаракое ки бисёр мада менависонен либосҳои хонапӯшак мепурсен. Ина магазини Апай Самирада ана ҳамин хел либосҳои турецкӣ качествои хушрӯ дора. Нигоҳ кунед. Бархат ина сезони ами бархат саршидай. Ина намуди либосош ҳастай. Модель Апай Самира гап нест. Ина апам бо дар YouTube канал доранд духтаро. Ссылкаша дар комментария закрепит мекунам. Обязательно дароен наворошона тамошо кунен, подписаться кунен духтаро. Кадом либосҳо махқултон мешавад номерошонда менависонен, скриншот мекунен, равон мекунен духтаро. И иншалло ки соҳиби борои качествене мешавед. Адресҳои магазин духтаракҳои хушрӯ: город Москва, бозори Садовод, дуюм этаж, корпуси А. Рақамода менависонен, маълумоти пуррара ай худшон мегирен духтаро. Имрӯз рӯзи якшанбе бачаакум да вақт ҷудо кардам поделки мекунем. Пластилин дома и ине хела животниҳора духтаро тайёр мекунем. Хулас навора тамошо кунед мефаҳмед. Дариҷа якта насарокати бегемотик уже қолабша ма сразу қайч кардам. Формаоша картинкои тайёрша харидагӣ будам ва ине хел картони жёсткий разноцветный ҳастайку. Ҳамин хеле харидагиам. Ҳамиё кати имрӯз мо поделки мекунем. Каседа духтаро мехоҳем ки бачаҳотон кати хонада вақт гузаронен, марҳамат барои шумо якта идея. Хоб шумо кати беен духтаро камакак саволотонда ҷавоб бигардонам. Бисёриётон савол додем ки апаҷон дигар влоги хонагӣ сёмка намекунен. Албатта мекунам духтаро. Ина якта ба якта оста ба оста сар мешавад. Бовар кунед духтаро, бисёр вақт ҳами обучение вақти мара гирифтаистай ва ма ба кори хона ба фарзандом вақтома камтар ҷудо кардиста будам. Ай ҳамин сабаб рӯзи якшанбе барои фарзандам, барои шавҳарам, барои кори хонаам вақт ҷудо кардагӣ будам. Анаки духтаро ма корам да график медорам, потому что бе график холаи ҳама корам нимкола шида мондаистай. Касе ки обучение хариданен нависонен, иншалло ки ма дар ватсапам графикма менависонам. Ай соати чанд то соати чанда метонен ки саволотона нависонен. Ай соати чанд то соати чанда ма саволотонда ҷавоб мекардонам. Кадом рӯзо мада выходное. Бораи амо духтаракҳо обязательно ма рақамома дар рӯи экран менависонам. Касе ки мехоҳен ки обучение бигзарен, ай маркетплейси пиндодо харид кардана ёд бигирен, номеромда нависонен. Обучение через WhatsApp ай духтаро 1 соата полный маълумота шумода метиҳам. Қин нестай, осонай. Барои амо духтаро ватсапамда нависонен. Иншалло ки ҳаматонда ёд метиҳам. Бисёриётон муроҷиат мекунед, номеротона монен. Ина ҳамин наворамда дар рӯи экран номерома мемонам. Хулас духтаро бачааки майдакимда якум бор хел клейпва додам. Он ещё бигем ки истифода бурда наметавонад. Дариҷа ҳамаша худам ёрдам кардаистам, вай кардаистам. Но пока учится, нигоҳ кунен, уже спокойно шиштестай дар стол и стульчика. А то и фақат болош мебуроя, ягончи чапа мекуна, ягончи мекуна. Поэтому метавонем ки ай ҳамин стульчико бихарен духтаро. Ма ай аз он гирифтам, ба фикрам ки 1500 харидам ша. Дета стульчик дора и столик, вообще дизайншам хушрӯ сафедака любой дизайни хонада туғра мебея. Инаиҷа уже ма пластилин духтаро.
пластилиное ки мулоима кайку эластичне ай ҳамво гирифтагим дар хона 3 пачкаҳай якта ба якта ҳар рӯз кам метамшона чтобы ҳам вақти ё сарф шава ами машғул шаван қати ҳами развивались как-то и пластилин тоже чтобы эконом шава духтаро потому что ма ҳар рӯз иёда 10-та 20-та иёда ҳозир ҳамаша буроварда потом ҳамаша намихел мегиран расво мекунан хулас бачаки майдаки очень любит намихел пластилино кати ягон чиз сохтана нигоҳ кунен ҳоли ма гуфтам ки ака дар иҷа бигимотик и насарога хачон болошта намихел бисозан но ёда неинтересно шид камтар бозӣ кардан особенно Муҳаммад бозӣ кард пластилина партофт но бачаки колоним филча сохт и картинкара гирифт монд тайёр кардаги поделкара гирифт монду худаш слоник сохт вале иншалло ки влоги оянда слоникша нишон метем кам када гирифта мемонамша чтобы бачаам бина ки меҳнати кадагиша модараш қадр мекунад дариҷа мегӯяд ту моро сёмка кардистиё ча мегум хо хулас духтаро касе ки мехоҳем ки барои фарзандом кати мо чӣ хел вақт гузарондагимона бинин шортс ва инстаграм бигзарен ма ссилкаи инстаграмам закрепид мекунам обязательно духтаро дароин тамошо кунем потому что дар инстаграм ма основной бачаом кати шавҳар мемонам навороша и дар уҷа видеоҳои шогирдом мешава шогирдое ки борошона гирифтагиян отзывошона мемонам обязательно дароин тамошо кунед духтаро хулас бисёр наворои кӯтоҳ дар шортс и инстаграм ан ҳамин хел гуфтани ҳастам хоб бо чӣ гуфтани будам духтаро бовар кунед давно влоги хонагӣ тайёр накардам чӣ гуфтандам ҳайронам ира бинин даҳанаш даҳамин хел пластилин мехӯрад духтаро нав ина спокойна ин хел бозӣ кардестай ира 6-та ёд додан дар корай духтаро кӯдакора пластилин кати чӣ хел кор кардана дар иҷа бошад духтаро борои шогирдома равон кардам инами хел коробкаи калон шуде ина иҷа бо якта дигар коробка и сумка